ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдом мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номерои имо ва ватсапи мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем дар имо ва ватсаптон. Марҳамат, рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ дорем дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар колхози Расия, дар даромадгоҳи колхози Расияда қарор дорад. Духонага квартира аст, дар сеюми ошона қарор дорад, 55 квадрати метр, ки доми 4 ошона. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, телевизор, яъне ки отделна ва ванна, ҳамин хел чизо ҳастай. хона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ, яъне ки омода аст, ремонти замонаӣ кардагӣ астай, бо чизи чораш фурӯхта мешавад, ки ҳамаи шароитҳои зиндагиш дар дурuni квартира ҳастай. Фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомоние, ки савдо муомилаи хубам дорад. ва кадом дӯстоне ки агар ҳамин квартира лозим бошад, яъне ки муомила мекунанд, рақамошон дар поини видео аст, дар ин номерошам ватсап доранд. Агар ки аз Тоҷикистон шумо агар ватсапшона сахран кунед, плюс 990 занед, баъд ватсапшон мебароянд. Марҳамат, ё ки занг занед, ё ки дар ватсапшон нависед, дигар маълумотша гирен. шумо агар амхали квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, мошин барои реклама, метавонед ки дар номерои имо ватсап роя кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда мемонем, ки рекламаш мекунем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода, дар Регар мешавад, ҷамоати Карато гуфтагӣ аст, деҳаи Чинор. замини обия мега соҳиб шуд, яъне ки замин дар инҷа об дорад, оби нӯшонакӣ овардагӣ аст ва дар пеш ҳамин замина, яъне канали обам ҳаста, мега соҳиб бош. замин 4 сотиқ замини холӣ аст, ки дарахтони мевадиҳанда дорад. барои хона кардан ҳуҷҷатҳои замин 100%. нархаш 90 000 сомония, ки бо савдо ва муомила мекунем. мега замин ҷои беҳтарин, дар инҷа уже одамо гирдванашда зиндаги кардан, ки замини обия. дӯстон, рақамошон дар поини видео аст. ба кадоми шумо агар лозим бошад, метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин замин гиред. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар даромадгоҳи ноҳияи Вахш мега соҳиб шуд, яъне ки наздики фермаи мурғда. 150 метр аз лоҳи калон дарунтар аст, аз тарафи чап. заминаш 6 сотиқ замин аст, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидо дорад. 1-2 хонаш мега средни ремонта, якта дигаш, яъне ки ремонт кардагӣ мега соҳиб шуд, не ки ин суратҳои пешинаша. хона мега нағза, мега шароитош муҳайё аст. хонаи обия мега, яъне ки оби светош пастяни ҳаст, ҷои об дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом шудастон аделни ҳаст ва гирди хона по меход маҳкам, яъне ки лаби рода қарор дорад. нархаш 150 000 сомона, ки бо савдо ва муомила мекунем, мега соҳиб шуд. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. ба кадом дӯстоне ки аз ноҳияи Вахш ҳамин хел хонаи замин дар кор бошад, рақамошон аст, метавонед занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гиред. Марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Испечак Дуда қарор дорад. як хонага квартира аст, дар 4 ошона қарор дорад, доми 5 ошона аст, ки 30 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, яъне ки бо шароитҳои зиндагиш, яъне таъмин аст. оби гарму хунукам ҳаст. нархаш 230 000 сомония, ки 90 муомила савдо ҳам мекунем, мега соҳиб шуд, яъне ки роҳи калонда наздик, яъне ки лоби роҳ да. дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳамин квартира лозим бошад, рақамошон дар поини видео аст, метавонед дигар маълумотша аз соҳиби ҳамин квартира гирем. хоҳиш мекунем, ки дар видеонавори мо як дуна лайктон намонед, як дуна лайки бепула ва видеонавори моро дар имо ва ватсаптон падлиста кунед. чӣ хонаи квартира ба шумо лозимад, дар комментаре нависед. мо албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем. раҳмат ба дӯстоне ки дар видеонавори мо лайк доданд. раҳмат барои ҳамашон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар деҳаи Семиганҷ, яъне ки Диамон, ҳамин хел маълумот аст.
хона дуошина ҳисоб мехӯрад. Дӯстон азиз, заминаш 6 сотиқ замине ки 3 дар хона кардагия, якта калидор дорад. дар тирезаш часпондагӣ аст. Хонане ки дар онаш коробка аст, свет хелчо уже монтаж кардагӣ астанд. Фақат дига корош мондагӣ аст. Хабу асошон бештар маълумота мегирад ки ду тая дига падвалам дорад, мега тагушда свободна медарад барои ягон чи монданда ҷои беҳтарин ай. Дӯстон азиз, дига маълумота аз худашон мегирад. Нархаш 160,000 сомония ки савдо муомила мешавад. Адел мега дар дорони ҳамин хона бо як барошда мисол калидо дорад ва кухни банияшам ҳаст. Маромад рақамошона дар поини видео мондаген. Ба кадои шумо агар мақбул бошад занг зада бештар маълумота гирен. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшии заминӣ дошта бошед, ки квартира, замини, холӣ, мошин, чизе ки барои реклама дорем, метавонем маълумотоша, қатъи сурatoш дар номери имо васаи мо рӯй. Мо дар видеои оянда фурӯшта мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Гипраземда қарор дорад. Як хонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. Доми 11 ошона аст ки дар дуюм ошонаш қарор дорад. 22 квадрати метр обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, ремонти нав, пардаҳои замонавӣ, яъне ки бо ҳамаи шароитош, яъне ки муҳайё аст, мега ҷои беҳтарин аст соҳиб шумо. Лифтам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 208,000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мешавад ки як хонага квартира нархшам нархи нағза. Агар ба кадоми шумо лозим бошад, рақамошона дар поини видео мондаген, метавонед дига маълумота аз соҳиби ҳамин квартира гирем. Фақат хоҳиш кардага ки одамони харидор занг зананд, мисол вақти мора мисол беҳуда нагиранд уфтага, ҳамин хел хоҳиш кардаган. Дӯстон, марҳамат, дига маълумота аз соҳиби квартира бо гире одамони харидор. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ҷамоати Шарора гуфтагӣ аст, деҳаи Уртабӯз. заминаш 3 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагия ки хона коробка аст, якта калидор дорад. дар инҷа мега об светаш ҳаст, мега соҳиб шуд дар инҷа обуш буда, мега соҳибш ҳамин хел маълумот пешниҳод кардагӣ ҳаст. пеши мактаба мега беморхона, ҳамин хел чизо наздик аст. свет об аст, мега фақат мегзаронӣ, мега дар инҷа, яъне ки уже дар ҳамсоё ҳаст. нархаш арзон 77,000 сомон. боз муомила ва савдо ҳам мешавад ки бания падвалшам дора, мега соҳиб шуд. хай бо ин маълумоте ки ба мо пешниҳод карда, мо ба шумо фаҳмонем. дӯстон, нархаш 77,000 сомония ки боз муомила мекунем, мега рақамошон дар поини видео аст. метавонед ки дига маълумота гирен. аз шаҳри Ҳисор дига хи хонаи арзон ёфта қида вариантои хубе. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон пеши поликлиника. як хонага квартира аст, дар 9 ошона қарор дорад. 41 квадрати метр. обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс ва ваннашам отделни ҳаст. дом лифт дорад. 24 соат мега лифташ кор мекунад. обсвет қоидавӣ, ҳоҷатҳои квартира 100% омода, мега бе ягон камбудӣ. дар пеши дом саддик, мактаб, поликлиника, яъне ки дар пеши дом наздик аст. фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ. савдо муомила дар назди квартира мешавад. ба кадом дӯстоне ки ҳамхари як хонага дар кора, яъне ки дар онаш калон аст, 41 квадрати метр, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо муроҷиат карда бештар маълумот пурша аз соҳиби ҳамин квартира гирем. марҳамат, занг занен. хоҳиш мекунам ки дар ҳамин видеонавори мо як дона лайки бепултон намонен ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подписа кунен. хонаҳои даркортон дар комментари нависед, албатта пешкаштон мегардонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Хурмо замин. ҳамин хел маълумот аст. заминаш 8 сотиқ замин дорад ки ду дар хона қатъи як калидорш кардагӣ тайёр аст, ки ремонти беҳтарин дорад. об свет ҳаст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, калидор, бания, дегдонхона, ҳезумхона, отделни ҳаст, мега соҳиби хона. боз 4 дари дига хона қатъи як калидорш фундаментош рехтагӣ тайёр аст. гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда ҳамаш ҳаст. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, яъне ки тайёр ва муҳайё аст, мега соҳиби хона. нархаш 130,000 сомония ки савдо муомила мешавад. обшам буда. рақамошон дар поини видео аст. ба кадоми шумо агар лозим бошад, метавонед дар ҳамин рақамҳо муроҷиат карда бештар маълумот гиред. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа пеши бозорчаи Тетсда қарор дорад.
4хонага квартира аст ки не ки 5хонага мега кадам мешавад 4хонага уже тайёр ҳаст. дар шашум ошуна қарор дорад 99 квадрати метр. обсве дорад ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, мебел, қолинои нав, ҳамаи шароитҳои зиндагиш муҳайё аст. кухни, гарнитур ва қолино ҳамаш қоидавӣ ҳаст. ремонти нав. дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 340 000 сомонӣ ки савдо муомила мешавад ки мебел ҳамаи шароитҳои беҳтарин кати таъмин аст ки яъне 4хонагай 5хонагам кадам мешавад мега соҳиби квартира. дуруни хона яъне ки люкс ремонт дорад мега соҳибшон ки ремонти беҳтарин аст. нархша гуфта дӯстони азиз, кадоми шумо агар лозим боша рақамошо намондагӣ аст метавонед дига маълумотша гирен. лаби роҳ пеши бозорчаи тетста қарор дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар лучоб гуфтагӣ аст. аз лучоб як 3 километр поёнтар аст. 6 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ времика дорад ки хона барои зиндагӣ уже омода аст ки дар инҷа обсвечам ҳаст. ошхона, ҳуҷҷатхона отдельни дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% мега срочно сум дар кор муомила мекунем мега фақат срочни. нархаш 90 000 сомон ки боз арзон мешавад. дӯстони азиз, хай кадом агар медонед шаҳри душанбе лучоб гуфтагӣ аст. ин аз дуруни душанбе хела берун аст. марҳамат, рақамошон дар поини видео аст. ба кадоми шумо агар лозим бошад нархаш арзон аст. ду хона тайёр метавонед ки дига маълумотша аз соҳиби квартира гирен. аз шумо бардорам хоҳиш мекунем ки ҳамин як дона лайкотон амонед ки лайкотон сус шудагӣ аст дастгириётон. аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин як дона лайк амонед ва видеонавори моро дар имо ба ватсаптон падилиса кунед. чӣ хонае ки ба шумо дар кор нависед албатта пешкаштон мегардонед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони зарафшон яъне ки лаби роҳда қарор дорад. духонага квартира аст. дар 13 ошуна қарор дорад 60 квадрати метр. дар инҷа обсвеча мегзаронанд яъне ки дар тирезаша мечаспонанд. хона коробка аст. дигар ремонтша хитон мекунед. дута лифт дорад. агар ки шумо хоҳед суми зиёдӣ метиҳанд ба шумо ремонт кардам метиҳанд. нархаш 150 000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад дар 13 ошуна қарор дорад. домо мега ба наздикӣ месупоре мега уже ремонтша сар кардагӣ аст. дару тирезаш часпонда метиҳанд. дига корои ремонти дурунша хитон мекунед. нархаш 150 000. марҳамат, занг занед дига маълумотша аз соҳиби квартира гирен. шумо агарам хали квартираи фурӯшӣ ёки хонаи заминӣ ёки замини холӣ, мошин, магазин, чизе ки барои фурӯхтан доред дӯстон, метавонед ки дар номери имо ба ватсап партони мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. хоҳиш мекунем ки лайкотон як бор дига дар видеонавори мо монед ва чӣ мошине ки хонае ки замине ки ба шумо дар кор дар тагои видео мо нависед. мо дар видеои оянда албатта пешкаштон мегардонем. ин буд 12 хонае ки ба мо равон карда мо пешкаш шумо кардем. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.